багирия дунёро давр мезанам апиёнда файзобод сармада ҳардар мезанам чанд моҳ мешабуи ту намерасада димоғам ту ҳазор бор бикиштелама ҳазор бор занг мезанам агар набурой пешам агар набинам тира мерам дар таи хонатон қатъия кад мезанам на асаби мада биза на хита девона ки бихелави дарё биё пирсидам баҳона ки таги мосте маву ту чӣ орзуҳо мекардем охирон бор омадем ба якдигар кандем таги мосте хидм то таи қасо нишаста будим таги мосте симкарта диюм та шикаста будим медонистим нести ҷане ки тира мекофтум аниқтарш таги мосте барот хидма партофтум хид кади киҷора мегум бидон шӯхӣ надорам биё 14 феврал ма тира интизорам айдовчидиям истифода бубар дақиқата агар наёмади даҳама мегум ҳақиқата репа бас мекунам агар ту биёй гап магири наёмади суратота дар рӯи репо мебини ғайри аллоҳ ягон кас ма сари тарс надорам биё ба хубӣ ҷавоб де нияти қасд надорам бояд якдигара ай пеш чашм ба чашм бинем бояд рӯзи 14 дикаса ҷашн гирем ӯ рӯз рӯзи ошиқоай аниқтараш рӯзи ма дигар рӯзо чӣ мепурсӣ ҳамун рӯз напурсима нигоҳ ки ошикора даст ба даст оғӯш ба оғӯш аҳволи хидмо наби